ва спонсори видеои имрӯза ширкати букмекери 1xbet. нафароне ки бозӣ мекунанд ё ин ки сар кардаянд, марҳамат. 1xbet коэффициенти баланд ва пардохти зуд. ссылкаи сайт дар таги видео. Percocet, Miley Percocet, Miley Percocet, rep the set. Окей, ирӯз рӯзи бачаҳо, нақшро мебинем. Мудир мебием, зиқ нашавем. Хай, нағзат мебинам. То бегунӣ. Ту часпонди, ман часпондум. Ту часпонди, марам часпондум. Тамошо мекунем. Чашми уқоб? Ҳо, ин ашум. Брат, бовар наомадеса, якум бора мо тоқа мондем. Хайрат, беҳамо буромадем айхонае. Арӯсамон беақланд, гап ростир. Рост меги, беақли бадан. Медонӣ чӣ бо? Яхе вақт бӯй безеб мекунанам аё. Ин гап дурӯғай, ин гап. Дурӯғай. Не, бешуӣ? Арӯс ман бу мекунам, арӯстара намедонам. Ин гап дурӯғай. Айма бу намекунам. Бисёри бад гап задистиян ё. Не ки медонӣ чӣ ҷура? Ман арӯсма нағз мебинам. Марам нағз мебинам арӯсма бача. Марам нағз мебинам. Моро нағз мебинам. Камтарак фел доранакӣ хайд чо мекунӣ дига. Ин гап рост. Айрӯи характерам тария намеёд. Ҷонаки май. Ҷонаки хидмай. Бумон мусиқира бача. Ваҳ баля, ман медонистам ки ҳамё геям. Хайши дигари шабонака. Веста ман меонам бест. Барои ҳамин ё яҷоя мегардам. И байди духтари айрӯи байди хали гап назан. Байди духтари ба ҳеҷ гап неку. Ижда чӣ гуфтӣ? Не, нашид, ин байд нашид. Ин бада маъқул нашид ин байд. Роз гуфтӣ байди бемаъне. Дигариша. Тарсондане, хиёл кардем геям. Қариб омадаем. Ягон ҷо парковка мекунам. Гашка тайёри охӣ? Дакҷоян ё? Дакҷо ман кадан. И хонаи духтароай? Ништияк брат, ништияк рафтем. Худои ман. Фикр кардам ки шумо намебиёин. Не. Гап нест, чин дро омадем. Нигоҳ ки чанд духтарай. Худои ман 1 2 3 4 5. 5 духтар. Хиёнат доранд. Ва дар даҳани қаи калонай. Соатҳои шумо найс. Қиматан чӣ? ҳеҷ гап нест, беҳуда зиқ шудем. Ҳамин ҷурай тарифид. Салом. Инаи дугонаи ман ишнос шавед. Не, ман лесбиянка. Ашносоӣ шудам. баъд гап мезанем, камтар нӯшидан дар кор. фикри безеб накунем, ҳамаш нағз. Салом бачаҳо. мо ранги шумо бачаҳоро кофте сабдем. дар канали мо обуна шавед майли? кӯдакҳоро ёрдам метиҳем. хайрат. ҳамаш нағзай. ҳетван камтар иси биё. баъди шаби гузашта. шикам метарам дар кард. авқотошон маъқул нашид, шикамдар шудам. всё хорошо. Бахшиш зиёд, бахшиш. Ты медонӣ ки ман духтурам рафтем ки ман тара бидам ку? Ё, шеф шуморо диданиай. бачаҳорам бигӯям. хайрат. куҷо рафтестиян? ё киян? киян ё? Бишне куҷа? кияи? Оварден. худоҷон ё қади гангстероян. Ман тида чӣ гуфтум? Ман шӯхӣ намекунам қад шумо. корошон қади мафия. Чӣ? Мафия. Битеша ура, битеша. коробка? Ты коробкаро дидӣ? Не, марам надидам. якҷо коробка якҷо пайдо шуд, намедонам. Аҳа, бачаҳо шумо медонед ки ман соли нав нағз мебинам. Ин сол падаркаи соли нави будай. Аҳа, бачаҳо медонед чӣ? Манам шумо даҷ тайёр кардам. соли нав муборак асал. соли нав муборак. барои арӯсотум чалое ки гуфта будем. марҳамат. бесто чӣ? фикр мекунам маъқулшон мешава. нафаҳмидем чӣ? чалаи ту ё на? чала? мо шу мекунем. созиш кун, илтимос созиш кун, теза созиш кун. кор накардисай. я болош кун, созиш кун. медонӣ чӣ? мо ҳама чиро уже дидем. рост гуфтӣ. мо ба наздикӣ шу мекунем. ҳам қайтиза буду ҳамин рӯза. хиёл кардам ки мо камераро намебинем. гуфтем камтар хурсанд шаванд. ана ки тамома кайфаси кор мешем. раҳмат ки бачаҳо то охир шуда тамошо кардем. видео маъқул шуда боша лайк, подпискаро фаромӯш намекунем. ва дар охир як охотник пайдо шудаи мушода.
It's crawling up your leg, Jacob. Last piece of Titan's gonna run smack into you in the face. Did you take a video of that? Where did it go? Raise them up, pants! Очень саламат мардами тоджик. Many are